ҳаёти Роналдуро як табибе наҷот додааст. Оё шумо медонистед ки модари Роналду ӯро қариб аз ҳаёт маҳрум месохт? мо Роналдуро бо ҳунари хуби футболиаш медонем, суръати баланд, дриблинги зебо ва шумораи голҳои беохир. Вале чизе ки мо хабар надоштем, ин наздик ба марг будани Криштиану Роналду аст. лайкро зер мекунем, наворо то охир тамошо мекунем ва албатта ки обуна шуданро фаромӯш намесозем. Агар шумо омода бошед, пас оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Мария Долорес, номе ки аксари мардум намедонанд, нафаре ки ба ҳама дастовардҳои Роналду саҳмгузор аст. албатта ки ӯ модараш аст ва Роналдуи имрӯзаро маҳз ӯ то ба ин мартаба ҳамроҳӣ кардааст. вале ӯ соли 2014 автобиографияи худро бо номи далерии модар ба нашр баровард. он ҷо маълумоте дарҷ шудааст ки мухлисон мунтазираш набуданд. бовар карданаш душвор аст ки ин ҳақиқат дорад. модари Роналду қайд кардааст ки Роналдуро намехост ва будани ӯро иштибоҳ меҳисобид. албатта дар ҳаёташон бисёр чизҳои тасодуфӣ рух доданд, вале ин ҷо сухан дар бораи Роналду меравад. сабаби нахостани Криш ин сатҳи пасти зиндагӣ доштани волидайни Роналду ба ҳисоб меравад. Мария дар фикр буд ки шароити ба воя расонидани кӯдакашро надораду набояд ӯ таваллуд шавад. ба фикраш исқоди ҳамл кардан расид. ӯ ҳатто ба бемористон меравад ва амалиёт наздик ба оғозшавӣ буд. модараш Роналдуро мехост аз батнаш барорад. он ҷо як мушкилӣ сар зад. сабабаш бошад духтур шуд. табиби он ҷо буда ба ӯ иҷоза надод ва хост аввал аз муоина гузарад. албатта ки модари Роналду ахиран аз фикраш даст кашиду имрӯз кӯдакаш 5 карата барандаи тӯпи тиллоӣ шуд. ин ба осонӣ даст надод. албатта Мария дар танҳоӣ фарзандашро тарбия кард, ба сахтиҳои зиндагӣ тоб овард ва он натиҷаи худро имрӯз дода истодааст. дар китоби навиштааш иқрор мешавад ки ӯ худро аз даст надод ва то охирин қуввааш талош мекард ки кӯдакаш саломат боқӣ монад. имрӯз хулоса карда мешавад ки талоши Роналду аз батни модараш оғоз шудааст ва чизе садди роҳаш шудан наметавонад. чанд моҳ баъд нобиғаи футбол тавлид шуд. боварӣ дорем имрӯза ҳунари Роналдуро дида Долорес шукр мекунад ки дар гузашта кори мехостаашро накард. ин кӯдак аз хурдӣ фарқкунанда буд ва кореро дар майдон мекард ки ҳамагон дар ҳайрат мемонданд. бешубҳа Роналду имрӯз дар футбол нобиғае аст ки такрорнашаванда боқӣ мемонад. ӯ қариб ҳама ҷоизаҳои имконпазирро дар футбол ба даст овардааст, ба ҷуз ҷоми ҷаҳон. мебинем ки дар оянда чӣ рух медиҳад. ӯ кӯдаке буд ки ман мехостам исқоти ҳамл кунам. худо ба ин розӣ набуд ва шукр ки ман ба он хатогӣ даст назадам, қайд кардааст модари Роналду дар интервюи худ. худи Роналду ба ин чӣ хел реаксия медода бошад? Роналду фурсати беҳтаршавиро дар ҳаёт ҳеҷ гоҳ аз даст намедиҳад. баъзан вақт Криш қайд мекунад ки шумо намехостед ман ба дунё оям, вале ман ин ҷо барои кӯмаки шумо омадаам. мо оиди ин чиз ҳарф зада ханда мекунем, илова кардааст модари Роналду. хушҳолкунанда аст ки онҳо аз гузашта ёд карда шукргузорӣ мекунанд. бояд қайд кард ки ҳолати Мария Долорес намунаи ибрат ба ҳисоб меравад ва ӯ бо ҷасуру далер буданаш инро исбот кардааст. ин қиссаи ҷолиби Роналду буд ки аз нафари нолозим то ба беҳтарин бозингари португалӣ дар таърихи футбол табдил ёфтааст. барои тамошои наворҳои ҷолиб дар канали мо обуна шавед ва пайгири футбародарон бимонед. то боздид.